салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаки иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако платьёи новинка барашкаи якум сол духтаро 180 сомон. куртаи духтагӣ тайёр, ҳоҷат ба дузандакобӣ нест духтаро. Размери 46 то 50 дорад. нархошон духтаро 180 сомони нархи донаша оптон гирем бо ячи арзон мекунем. Ай духтаро кабути электрикшам ҳастай. на болодай бирӯза кати кабути электрик диде. Доставка ҳаст духтарако. Касе конкретни харидорай марҳамат. ассалому алейкум тамошабинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директори компанияи Фаберлик. дар муҳлати 2 соли кориям зиёда аз 30 миллион кор кардагим. мехоҳем чунин пулҳои калон кор кардан, соҳиби чунин хонаҳои зебо шудан, соҳиби мошин шудан, соҳиби он орзуҳое ки шумо аз кӯдакӣ доштен ба орзуҳотон расидан, дар ватсапи ма бинависен. барои шумо низ корам меомӯзонам. фақат занҳо. ин наворҳои ма барои занҳо аст. барои занҳое ки ман наметонам, намедонам, намешава, нанависен хубтараш, барое ки шумо баҳона меҷӯен. ман мисли худам ҳамон занҳое ки ман метонам иншоаллоҳ бо ёрдами худованд ҳамааш мешаванд, ана ҳамин гуна занҳоро интизорам. дар командаи ман зиёда аз 100 то директор ва миллионта консултанти лидер аст. метонен шумо низ ба ҳамин рӯзҳову қуллаҳо бирасен. пас бинависен дар ватсапи ман.